бародарони азиз, як чира ман қайд кунам барои ҳама дӯстони азиз, дар барномаи мо чӣ гапе ки мешава, мо қатъиян бародароне ки ҳамроҳи мо ҳастанд, бародароне ки хоҳиши зангирӣ доранд, мо дар WhatsApp муроҷиат мекунем, қатъиён гап мезанем, муносибат мекунем, ҳамсӯҳбат мешем, ба ӯ муроҷиат мекунем, пешниҳод мекунем. дӯстони азиз, ки тӯй мешава, ки кира мегира, ки ниҳкоҳ мекуна, ки чӣ гап мешава, мо дар бораи ӯ ягон чӣ гуфтанӣ нестем бародаро. дар ин рӯзо 3-4 каса, яке ябора гуфти гапо 3-4 каса никоҳ мекунем метем. баъд ӯро ҳамаша гуфтан дар кор нест, ӯро мо намегем. вай ҳамаш секрета браҷон, ки кира гирифт, ки чира гирифт. агар хоҳиши худшон набоша, мо болои экран намебурем, и дар борашон гапам намезанем. чӣ хел гуфтем, ин амонатай. ана кира тӯй кардем, кира додем, кадом духтар додем, марҳамат чӣ хоҳиши чӣ мақсад мнение дорем, фаҳмиданен, фақат дар WhatsApp ма личне нависен ки бародар ҳаст ягон мақсад духтари муъмини мусулмон, ҳаст ягон духтари тинҷ мақсад бигирем, ё ҳаста ягон домоди хушрӯ, домоди ба дили гурда. ҳамаша иншоалло мо шумо дар WhatsApp менависем. номерҳои ма дар болои экран. любое время нависем, дар WhatsApp нависем, прямо занг назанен, нависем, ма дар кором, бекор шидам, ҷавоб метиҳам. бисёртона ҷавоб наметиҳам ба хотири дар кором. нависем, иншоалло ҷавобтон метиҳам. фаромӯш накунем бародаро, ин коре ки мисол мо мекунем, ё ҳамаш мақсад хапа дам аст. тӯй кардан, никоҳ кардан, як каса гирифтан, и дар ҳаёти одам як бора хурсандия тӯй мекунад. неки ин коре ки мо кардесем бародаро пинҳонӣ нестай, рӯшодия, неки мо накардесем, барои он ки мо вақт надорем. мо пешниҳод мекунем, худшон мераванд, никоҳ мекунанд, мегиранд, мераванд. ки кира гирифта, ки чира гирифта, гирифт нагирифт, дигар чӣ кор карди, сӯсӯ уже худшон медонанд. вақте ки ҳамсӯҳбат шидан ки маъқулшон нашид, ё ки маъқулшон шид, мераванд, никоҳ мекунанд, мегиранд. ана вақте ки маъқулшон ки нашид, хай мега ишиша заблокировать мекунад, бо ма дар WhatsApp да менависанд ки ягон тай дига ша биё, иш нашид. ҳамиди бародарони азиз, ба ҳамин хотир мо намегем ки мақсад ки кира гирифт, ки чира гирифт. худованд нигаҳбонтон боша. ма дӯстони азиз боварӣ дорем ки шумо моро дастгирӣ мекунем ва ин наворҳоро ба дӯстони худ мефиристонем. ягон ҷой айби шармш нестед бародаро, мо дар хизмати шумо ҳастем. худо нигаҳбонтон боша.